салом тамошобино. Ина касе хонахарай марҳамат да душанбе хонаи фурӯшияй. Марҳамат бина инами номш вайш менависем. Занг зана хонара бихара. Инами хе сари раи душанбе да хонаи фурӯшӣ буда. арзон метия хонара ба нархи дастрас. дер накне, сразу занг занеда ки ҷой боше набоше. гуфти гапо хона дар ҷои зурай ҳамсоёш ҳамаш одамои нағзан. бо метоне ки хитон ягон ремонта кунеша ба дили хитон куне. марҳамат ҳама мактаб садик ҳама чизаш наздик ай балниса любочи. марҳамат не занг занеда акай идибек ва ҳами хонара тезтарак хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи сино наздики марва сеюм кӯча дар ҳамин кӯча аз тарафи дасти чап сеюм хона. ана ҳамин хона спичаги як хонаи 29 5 дар хона 8 сотиқ замин.